ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазф 1014 саршидагӣ то Мерседес Зайчик мебошад ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 136 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охир тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Мерседес Сечка ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. соли бароишаш 2002 сол аст. сӯзишвори гази евро 4 мебошад. объём мотораш 2.0 литр аст. нархи мошин 40000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сервисия кузаш сидан. мошина гуфтагии ҳама ҷош 100% кондитсионер дорад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшем. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем баъди гар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex ки соли бароишаш 2000 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Қабодиён. нархи мошин 19500 сомонӣ аст. мошина гуфтагие ки ҳама ҷо 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунед. сеюм Daewoo Nexi соли бароишаш 1995 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передачи механик аст. нархи мошин 16000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 117000 рубл мешавад ки ранги мошин мокри асфалт аст. кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. чорум Daewoo Matiz соли бароишаш 1998 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 0.8 аст. коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 18000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 132000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки камтара кор дорад. гази евро 4 дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароишаш 1992 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Рашт. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 19000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 139000 рубл мешавад. мошина гуфтагианд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. илтимос гуфтагианд ки мошинхар набошанд, занг назананд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Daewoo Leganza соли бароишаш 1997 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.8 аст. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 12000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 88000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш сидан. мошина ҳамаҷоша хуб гуфтеса срочно фурӯхта мешавад ва
ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2021 мебошад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2114 ки соли барояш 2010 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар ваҳдат сӯзишвори газ бензин мебошад. объём моторош 1.7 литр аст. коробка передачи механикаи нархи мошин 20000 сомония бар рубл бигардонед 146000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳама ҷур 100% ягон камбудӣ надорад, задагӣ пӯсидагӣ ҳам надорад. номерош хати фурӯхта мешавад, гази евро 4 дорад ва дта сидени пешаш абагреф мебошад. дар 110 км 7 литр мехӯрад. мошина гуфтае ки тозаака ва срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда. гуфтагие ки агар ки харидори аниқ бошад, боз дар пеши мошин арзон карда мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, Nissan Maxima соли барояш 2002 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар кӯлоб сӯзишвори газ бензин мебошад. объём моторош 3.0 литр, коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 27000 сомония бар рубл бигардонед 198000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш седан. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% задни камера дорад ва 4 баллони нормални дорад. боз муомила ҳам дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa ки соли барояш 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе сӯзишвори газ бензин мебошад. объём моторош 1.6, коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 14500 сомония бар рубл бигардонед 106000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. мотор ходовоиш 100% мебошад. краскаш нав кардагӣ сидени пешаш ай Opel мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. даҳум, Toyota Mark II соли барояш 1994 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар кони бодом сӯзишвори газ бензин мебошад. объём моторош 2.0 литр, коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 27000 сомония бар рубл бигардонем 198000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11. мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2112 ки соли барояш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҷайҳун қумсангир сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём моторош 1.6, коробка передачи механика. нархи мошин 13000 сомония бар рубл бигардонем 95000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хатчибек. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад ва покришкаи пешаш нав кардагиад. и боз документош нав мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 12. мошини фурӯшии мо мебошад ГАЗ CV110 ки соли барояш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ваҳдат сӯзишвори газ бензин мебошад. объём моторош 4 литр, коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 12000 сомония бар рубл бигардонед 88000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш седан. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошад, гуфтагие занг бизанед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. 13.
دایو لانو سالی برای 6997 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشوری گاز بنزین میباشد. ابیام موتورش 1.5 لیتر. کاروبکا پرداش مکانیک میباشد. نرخ ماشین 15000 سومونیه. برابر بگردان 110000 روبل میشود که رنگ ماشین سفید است. گذشت سیدان. اگر خریداری انیق باشد رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید و ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی. 14 اوپل وکترا پراستوی سالی برای 6991 بسیار برادران خواهش کردگی بدن در کمیتریه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در ترسومزاده. سوزشوری بنزینی خالی می باشد. ابیام موتورش 1.6 کاروبکا پرداش مکانیکی. نرخ ماشین 20000 سومونیه. برابر بگردان 146000 روبل می شود. ماشین گفته که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. یگان کمبودی ندارد. گاز دیدگی نیست وابشه و علیشی هم است. با مرسدس سچکا بالایی گپ میزنیم. گفته اگر خریدار انیق باشد رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید و ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی که شما بسیارتر انتظارشان هستید. با دقت ویدیو نوار تا آخرش تماشا میکنید. در هفته نوار با خبر میشه از نرخ ماشینی های فروشی که شما بسیارتر انتظارشان هستید. 15 ماشینی فروشی ما میشد بسیار برادران خواهش کردگی بدن مرسدس اسپرینتر سالی برایش 2003 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر خوجند. سوزشوری دیزل ابیام موتورش 2 لیتر. کاروبکا پرداش مکانیک میباشد. نرخ ماشین 65000 سومونیه. برابر بگردان 477000 روبل میشود. رنگ ماشین سفید میباشد. ماشین گفته که ساسنش بهترینه و خریدار انیق باشد زنگ زنید در رقم‌های ما. رقم‌هایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید و ما میگذاریم با ماشین‌های فروشی که شما بسیارتر انتظارشان هستید. 16 ماشینی فروشی ما میباشد این اکسی کیلایتی سالی برای 6994 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. 1 سال حجت دارد. تازه ردنای کراسکش میباشد. نرخ ماشین 20000 سومونیه. کاروبکا پرداش مکانیک میباشد. سوزشوری گاز بنزینه. ابیام موتورش نیسته. اگر خریداری انیق باشد رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. و دوستان عزیز ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همین جا خرید تا ویدیو دیگر سر بلند و خانه آباد باشید. دستگیری کردن ما رو فراموش نسازید.